дар зиндагӣ якдигарро пир накунед. инсонҳо якбора пир намешаванд, инсонҳоро инсонҳо пир мекунанд. дар як лаҳза, бо як сухан, бо як рафтан, бо як омадан, бо як интизориву бо як каломе ки меравам, инсонҳо пир мешаванд. бикӯшед қадр якдигарро бидонед. хушбахтӣ фақат дар каломи дӯстат медорам нест. хушбахт будан бо эҳтиром аст. ин қонуни табиат аст. дигар вақте як нафар эҳтироми зиёдӣ кард, шуморо хоҳу-нохоҳ дӯсташ медоред. яъне муҳаббат сараввал аз эҳтиром манша мегирад. вақте як нафар дар зиндагӣ ба қадратон нарасид, раҳояш кунеду биравед. бигузор ба ҳоли худаш монад. замоне мерасад ки гузаштаашро ба хотир меорад ва пушаймон мешавад ки чӣ нафарро аз даст додааст. вақте мебинад як нафар қадрашро намедонад, вақте мебинад як нафар бо вуҷуди тамоми имкониятҳояш қабулаш намекунад, вақте мебинад ки як нафар хиёнаташ мекунад, туро ба хотир меорад ва пушаймон мешавад. вақте дар ҷое ки эҳтиром надоред, накӯшед ки он ҷо бимонед. меравам бигӯ, ба худат қарор бигзор, рӯи худат фармон биде. нагузор ки дилат туро фармон бидиҳад. вақте инсон дӯст медорад, нобино мешавад, ношунаво мешавад, хатоҳои дӯст доштаашро намебинад. шумо фақат каломи дӯстат медорамашро нашунавед, кор нашавед. рафторҳояшро ҳам дар назар гиред. рафторҳояшро ҳам бубинед ки нисбати шумо чӣ гуна беэҳтиромӣ мекунад, шуморо нодида мегирад, шуморо беқадрӣ мекунад. инҳоро низ дар назар бигиред. мо фақат каломи дӯстат медорамашро ба хотир меорему, фикр мекунем кулли дунёро баромон кардааст. вале на, ӯ моро бо кӯчактарин нафаре иваз мекунад дар як лаҳзае ки ба ӯ сахт ниёз дорем. вақте дар ҷо эҳтироmatон намекунад, бо тамоми хотираҳои гузашта он ҷо раҳояш куну бирав, дунболи зиндагият бош. бовар дорам, дар нимороҳи зиндагӣ бо нафаре рӯбарӯ мешавӣ ки бо тамоми вуҷуд қадратро медонаду дӯстат медорад, ҳатто он гуна ки ӯро фаромӯш мекунӣ. ман инро бароят ваъда медиҳам. инсонҳо, ишқро олудаи ҳавас накунед. ишқ аз ҳавас фарқ дорад. вақте як нафар шуморо дӯст дорад, ҳазор баҳона барои рафтан бошад, як баҳона барои мондан меёбад. оное ки шуморо бо як баҳонаи кӯчаке тарк мекунанд, маълум аст ки дӯстатон намедоранд. баҳона мекӯбанд, ҷанҷол мекунанд, хиёнат мекунанд, дурӯғ мегӯянд, рӯи саратон дод мезананд, шуморо беэҳтиромӣ мекунанд, шуморо нодида мегиранд. инҳо дӯстатон намедоранд. фақат баъзан аз бекорӣ бо шумо ҳарф мезананд, ё барои одат кардан, ё барои нафареро фаромӯш кардан. дар хотир дор, нафаре ки дӯстат дорад ҳамеша канорат мешавад, махсусан дар лаҳзаҳои сахтӣ. ба ту муҳаббат медиҳад, эҳтиром мекунад, самимият мебахшад, кӯшиш мекунад то аз боварият набарояд, дар боварият бошад. туро барои ҳарф задан на, талош мекунад то бо ту барои як умра якҷо бошад. дар назар гир, нафаре ки туро як умра мехоҳад, ӯ дӯстат медорад, на нафаре ки мегӯяд намедонам фардо чӣ мешавад, ваъда намедиҳад. барои эътимоди як муносибат ваъдаи ҳақиқӣ бояд дар ин миён бошад, то ба якдигар сахт боварӣ дошта бошед. вақте як нафарро дӯст надорӣ, ба эҳсосаш бозӣ накун. бигӯ дӯстат намедорам. ӯ ҳам хотираш аст то ҷамъ бошад, то дунболи зиндагиаш бошад, то тамоми умр бо хотироту бо ёди ту зиндагӣ накунад. ман ҳамин гунаам. вақте дӯст надоштам, раҳо мекунам. вақте дурӯғам гуфтан, раҳо мекунам. вақте шикастам додан, раҳо мекунам. як муносибате ки канда шуд, дигар мисли қабл барқарор намешавад. ҳамин аст ки мо ҳамеша беқадр мешавем, чӯ ҳама вақт бахшидем, қабул кардем. инсони аввала гуфта андешидем, самимият додем, боварӣ кардем, муҳаббати худро собит сохтем, вале имкон надодем ки ӯ дӯстдориашро собит кунад. ҳамин буд ки ҳар лаҳза беқадр шудем. ин ишқ нест. дар ин дунё фақат ишқ ба худованд аст, ба падару модар,
ба волидон, ба оила, ба фарзанди падар. дигараш фақат як одат аст. ман бовар дорам вақте як ҳафта, як моҳ, як сол ҳарф назадӣ, яқин бидон фаромӯшаш мекунӣ. худатро маҷбур кун, метавонӣ. ту метавонӣ фаромӯш кунӣ. инро ман бо боварӣ мегӯям. бирав дунболи нафаре ки тавонад барояд лабханд биёрад, на ин ки ашкҳоятро биресонад. дар ин дунё як бор зиндагӣ мекунӣ. ҳадди ақал барои худат зиндагӣ кун. нагузор, ҳеҷ гоҳ нагузор то ғуруратро касе зери по кунад. нафаре ки дӯстат дорад бо вуҷуди тамоми далелҳо канорат мемонад ва дастатро раҳо намекунад. дар хотир дор